мардуми тоҷик, хуш омадед ба канали Арзанда. Номи ман Нилуфар мебошад. имрӯз мехоҳам дар бораи блогерҳои тоҷик каме гап занем, зеро рӯз то рӯз блогерҳои тоҷик зиёд шуда истоданд. Видеоҳои хеле хуб, хеле ҷолиб ва мавзӯъҳои шавқовар баромада истодаанд ва ман мехоҳам ҳамаи блогерҳои тоҷикро дастгирӣ кунам. зеро ба фикри ман блогерҳои тоҷик каме ҳам бошад саҳми худро дар ютуб барои пешравии Тоҷикистон, барои пешравии халқи тоҷик гузоштанд. вақте ки ман видео дар бораи Тоҷикистон тамошо мекунам, аҷоибот зебо ҳастанд, аҷоибот хуб ҳастанд ва ман дур аз ватан ҳастам. ин видеоҳоро тамошо мекунам ва тезтар мехоҳам ба Тоҷикистон равам, тезтар мехоҳам ин зебогиҳои ватанро аз наздикӣ бинам. шахсоне ҳастанд ки дар Тоҷикистон ба дигар вилоятҳои Тоҷикистон ё ки ба дигар шаҳрҳои Тоҷикистон нарафтанд ва онҳо метавонанд бо воситаи ютуб зебогиҳои пойтахт, зебогиҳои дигар шаҳрҳои Тоҷикистонро бинанд ва ҳавасманд шаванд ба сайру гашти шаҳрҳои ватан. пеш аз ҳама, ҳар як блогер дар видеоҳои худ фикру хоҳишҳои худро мегӯяд. ба фикри ман ҳар як инсон, ҳар як шахс бояд фикри худ, хоҳиши худро дошта бошад. агар ки шумо фикру хоҳишҳои худро нагӯед, ба шумо ҳатто ҳеҷ кас аҳамият ҳам намедиҳад ва ба фикри ман ин хел инсонҳо на дар ҷойи кор, на дар ҳаёт ба пеш намераванд. зеро инсон бояд ҳамеша фикри худро дошта бошад ва тамошобиноне ҳастанд ки ба онҳо ин мавзӯъ маъқул намешавад ва онҳо бисёртар дар комментарияҳо гапҳои қабеҳ мезананд, ноҳурматӣ мекунанд нисбати блогер. агар ба тамошобин ин мавзӯъ маъқул нашуда бошад, вай метавонад мавзӯи худро гӯяд, вай метавонад хоҳиши худашро гӯяд ва вай метавонад ягон идея ба блогер гӯяд ва ҳатман блогер аҳамият медиҳад ва ба назар мегирад. зеро блогерҳо барои тамошобинони худ видео мекунанд ва каме ҳам бошад тамошобин хурсанд шавад ва ба тамошобин шавқовар бошад. ва дар охир гуфтаниям, тамошобинони гиромӣ, дилро соф кунед, аҳамият надиҳед ба реклама, аҳамият надиҳед ба фикрҳои бад. шумо фақат аз видеоҳо ҳаловат баред, рӯҳи худро болида гардонед, каме ҳам бошад хурсанд бошед, зеро блогерҳо барои шумо меҳнат мекунанд, то ки шумо каме ҳам бошад хурсанд бошед. ва ба блогерҳо гуфтанӣ ҳастам ки бо ҳамдигар дӯст бошад, якдигарро дастгирӣ кунанд. ба он блогерҳое ки нав қадам мондаанд дар ютуб ёрӣ диҳанд, дастгирӣ кунанд, зеро ҳамаи мо ҳамватан ҳастем, ҳамзабон ҳастем, мусулмон ҳастем. ба ҳамаи блогерҳои тоҷик, пешравиҳо, тамошобинони зиёд хоҳонам, агар ба шумо ин мавзӯъ маъқул шуда бошад, ҳатман лайк монед. агар шумо меҳмони канали Арзанда бошед, ҳатман обуна шавед, пушаймон намешавед. ба ҳамаи шумо сиҳату саломатӣ, хурсандӣ ва тамоми хушиҳои зиндагиро хоҳонам. хайр, то дидор.